махсус барои беҳбуд шидани кору фаъолияти муҳоҷирон баъзе нафара бисёр хато менависӣ, баъд маънишро хушрӯ фаҳмида намешавад. Имконият аст ки дигар рафта натонӣ ӯзӣ. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавзӯи муҳоҷирон чӣ суханрониҳо карданд. Бо диққат гӯш кунед. Бародаро, касе ки мехоҳад бидонад аз Россия запретиш кардагиянд ё ки запретиш кушодай, номери WhatsApp мебарояд бинависонед, проверкаи депортатсия мекунад. Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон масоили муҳоҷиронро баррасӣ намуданд. Вазирони корҳои дохилии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия дар масъалаи муҳоҷирон суҳбат карданд. Яъне ки дар бораи беҳбудӣ шароити вазъи ҳуқуқии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Федератсияи Русия ҳарду суҳбат карданд. Мулоқоти вазир бо вазири корҳои дохилии Русия рӯзи 17 сентябр дар ҳошияи форуми амнияти дар Чин баргузор гашт. Яъне ки дар Чин рӯзи 17 дар ҳамин масъала вазирони ҳарду кишвар суҳбат карданд, махсус барои беҳбуд шидани кору фаъолияти муҳоҷирон ва ҳимоя кардани ҳуқуқҳои муҳоҷирон дар Федератсияи Русия. Зимни мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои таҳкими ҳамкорӣ дар самти мубориза бар зидди ҷиноятҳои радикализм, қочоқӣ, маводи мухаддир ва ҷиноятҳои дигарро баррасӣ намуданд. Яъне ки дар ин масъалаҳо суҳбат карданд ва боз ғайри муҳоҷирон дар бораи ҳамин маводи мухаддиру дигар ҷиноятҳо пешгирӣ карданша суҳбат ва гуфтугӯ карданд. Комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. Агар ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон пересекат кунед, номерошон мебарояд зангшон бизанед, шуморо ба дастахшон граница мегзаронанд. Як нафар нависонда: салому алайкум акаи Сорбон. Ай Россия 28/06/25 омада будам. Ай залатая корона қарздор будам. Симкарта дастам дай. Агар симкартаро маҳкам карда бошам, сумша партом синимат мекарда бошам, рӯзи 22 сентябр билет дорам, бирам мегзашта бошам. Пешакӣ раҳмат ака. Дар ин масъала мо як бор гуфта будем ба шумо ки дар ҳамун приложениятон сохранид меиста, як бор пардохт ки кардед, симкарта маҳкамам ки бошад, синят мекунанд хчон. Ҳамин саволта як бори дигарам ҷавоб дода будам. Умедҷон нависонда: ман метавонам ки дар Суэлосем патент моро бисупорем. Метавонам ки дигар шаҳрда ба ҳамин патент кор кунам. Бародаро, вақте ҳамин комментария менависонед, як бор худтон бихонед, баъдам ро публикават кунед. Баъзе нафара бисёр хато менависӣ, баъд маънишро хушрӯ фаҳмида намешавад. Мақсади гап ки дар дигар шаҳр бошӣ, дар дигар шаҳр ба як патент кор кардана дар назар дошта бошӣ, мутаассифона ҳозир намешавад. Дар ояндаҳо ҳаминро иҷозат доданӣ ҳастанд. Тоҷиддинов нависонда: салом, сози тенҷи акаи Сорбон. Судеб небошӣ дар Россия шиштагӣ бошӣ. Депортум будчи. Метавонам равам. Россия 4 сол мешавад дар Тоҷикистон. Яъне ки Федератсияи Русия вақте ки шумо доғи судӣ гирифтед дар уҷа, шуморо запрет на въезд кардагӣ бошанд, ҳамун муҳлата ба охир расиданша ба назар бигиред, баъд тафтиш бикунед. Мисол вақте ки рафтанӣ шудед, шуғли аҳолӣ меред, ҷои шиноснома ва наводид ҳастед дар уҷа. тамоми даниёи худтона бо тариқи паспорт тафтиш мекунед ва мегӯям барои шумо. Як нафари дигар нависонда: салому алайкум. Ман Тоҷикистон омадам. То 3 моҳ нашавад ман рафта наметавонам. Документҳом тамом шуда буд. Документҳо тамом шудагӣ бошад ва ту пеш аз 10 сентябр биромада бошӣ ва ҳозир баъди 10 сентябр рафтанӣ бошӣ, мутаассифона номи тура дар 4 нилабавид кардагиянд. Имконият аст ки дигар рафта натонӣ ӯзӣ. Як нафари дигар нависондае ки: салому алайкум ака. Ман 23 патент мегирам. Супорда равам мешавад? Чира супорда равӣ? Чира? Як саволтон мегӯм ки мисол тори ва дақиқ бинависед, дар ҳаминҷа менависӣ, як хеле саволта маънеша намефаҳмӣ ки дар бораи чӣ гап задесед. 23 патент мегиранд нависондаи. Чира дар назар дорӣ худо? Як нафари дигар нависондаe: салом акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ сар шудагӣ ҳаст ё ки не? Ва дигам саволам ҳамин аст: ман метавонам хизмати алтернативида бирам бисупорам хидмат.
не ҳозир даъваткунӣ ба хизмат сар шидагӣ нест, 3 моҳи дига сар мешавад ва барои хизмати алтернативӣ шумо метавонед ки ҳозир буред ба военкомати ҷои зистон муроҷиат кунед. агар ки шуморо қабул карданд, бале баъдан метавонед пул пардохт кунед, хизмати алтернативӣ кунед. шоева нависонда: салом акай Сорбон, границаи Қазоқистон ҳуяй? камтар маълумот медонед. бале, границаҳо ҳуян мардум рафту омад кардастанд. ҳамин қадаре ки пештар чӣ хеле ки тафтиши рейҳо буд дар границаҳо, ҳозирам ҳастай ҳамон чизо, аз байн рафтагӣ нестай. зинда ва сарбаланд бошен. барномаи имрӯзаро ҷанбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com